бисёре савол додем, ихе ухе, як хеле галасҳои равон кардӣ, ихе ухе. Бисёре мегӯянд ки нархи кашка хеста, руған хеста, ихе хеста, ухе хеста. Хеста нахеста мо дар чӣ мисол гап? Ҳамин хумор нархи хуморро барош ристем. Ҳеҷ хай гунаҳгор нест дар иҷа. Нархи кашка, нархи руған, ман ҳамирӯз рафтам бозорда. Анака гӯш кун. Ман ҳамирӯз бозорда рафтам. Ҳамин пойда рафтам да мехед. Истина нигоҳ кардам, усна нигоҳ кардам. Мисоли гап руғанро дидам. Дилетраш 55 сомон. Бо мисоли гап усна нигоҳ кардам. Мисоли гап чӣ хеле руған, карточка даст ҳар хел чек. Ҳамин хел нигоҳ кардам. Короче говоря, карточка 4 сомон. 3 сомон бод не ки очередь мести. Баъди як соат пас очередь мераса. Мехари ба мерай. Хай истина дидам, орда дидам, орд ана короче 230 сомон. Инам хел нархаш. Шумо бошед мегӯед ихе ухе. Ман худам рафтам дидам ина нархҳо инами хеле 230 сомон орд якам тоза оригинала. Карточка инами хел нарх 4 сомон, 5 сомон. Хай инами хеле гапо бародаро. Ана короче говорят, анака гап дар сари масъала омадем, ҷои қизиқиш. Ана бисёртон савол додем ки ана роҳи Тоҷикистон ҳуй меша намеша, самолёт меояд намеояд. Усу бисёр савол додем ки ҳо ҳамида ответ илтимос пурс усу. Мо яха алоқа кардем. Серёзно қадишон гап задем, серёзно қадиш гап задам. Хушрӯ фаҳмидам. Анака гӯш кунед. Ман ки тошнаша намегӯму, ман хеле як намёк метум ки бифаҳмед да, хеле як намёк метум шумо худтон бифаҳмед. Ҳамин касе агар дар Россия боша ҳозир мехоҳад биёяд Тоҷикистон, ман ба шумо мегӯям ки ана ҷотонро хушрӯ биёвен, хушрӯ эҳтиёт кунен, интизор шудем фақат. Ана раҳрӯда бисёр чӣ нагарден. Эҳтиёт фақат ҷотонро биёвен, ягон ҷое кор ёфтем, кор кунем. Агар ки самолёт бирава, мумкин як самолёт ё 2 самолёт меорад тамом. Ана баъди вай мисоли гап мумкин буд 15 рӯз пас, 1 моҳ пас мумкин бишавад. Барои ҳамин қадар ҳамаи шуморо дар 2 самолёт ғинҷонда намешавад ку. Барои ҳамин қадар ҳамин 2 самолёт мумкин меорад, иҷа карантин мекунад, баъди мумкин баъди чанд қапас бошавад. Барои ҳамин қадар ҳамин ҷа хай маълум мешавад ки эҳтиёт кунем, хушрӯ бестем. Самолёт рӯзҳои наздик мешавад. Шумо фақат интизор бошед. Майлаш, интизор бошед. Фақат шумо интизор бошед, рӯзҳои наздик иншааллоҳ мешавад. Агар шумо лайк мондагӣ набошед, лайка як барон хел биҷиқ. Фикротон ҳатман дар комментария бинавис. Дар видеои оянда як видеои мощне мешавад. Интизор шавед.